25 марта основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан уважаемый Эмомали Рахмон в районе Спитамен также посетил выставку достижений трудящихся сферы сельского хозяйства и современную теплицу в Дихканском хозяйстве Дустабот-2 сельского джамаата Тагаяк. Трудящиеся района Спитамен выставили на показ 40 видов сельскохозяйственной продукции, которую ежегодно выращивают с использованием имеющихся возможностей и условий. В ходе посещения лидером нации, президентом страны уважаемым Эмомали Рахмоном современной теплицы в Дихканском хозяйстве Дустабот-2, его проинформировали о том, что в районе функционируют 11 постоянно действующих теплиц на площади 3 гектаров. Современная теплица в сельском джамаате Тагаяк района Спитамен в 2019 году была создана по указанию главы государства отечественным предпринимателем, учредителем общества с ограниченной ответственностью Центра оптовой раздачи витамины Таджикистана Саидмуродом Давлатовым и в ней основно. В рамках рабочей поездки в район Спитамен основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан уважаемый Эмомали Рахмон посетил суперинтенсивный сад Дихканского хозяйства Дустабот-2 общества с ограниченной ответственностью Центра оптового распределения витаминха и Таджикистан, возведенного в селении Азарийон сельского джамаата Тагаяк района Спитамен. Новый суперинтенсивный сад возведен на площади 5 гектаров, что является первым опытом в Таджикистане. С целью защиты саженцев от града и других стихийных бедствий на кроны деревьев надеты специальные сетки. Еще одно преимущество этого сада заключается в том, что здесь налажена система капельного орошения, что способствует экономии воды, снижению затрат на рабочую силу и минеральные удобрения. Возведение суперинтенсивного сада имеет преимущество по сравнению с другими видами садов. Будет играть важную роль в большем развитии садоводства в стране, увеличении производственного и экспортного потенциала. هموطنان عزیز و گرامی، هموطنان محترم، من پیشتر بسیار خلقمو میگفتم که کتاب خونتون رو خیلی بیزنس کنید و خیلی بیزنس کنید. چون که میدیدم من خودم که اینجا وقتی نبودم، دائما که اینجا نبودم، برای که شما بیزنس کنید و بیزنس کنترل کردن در کار. بیزنس هم تو من میخوام که بیزنس میشم، گفتم من بیزنس نمیشد، یا که من آرزو دارم که بیزنس من درآمد بیاد، گفتم این خیلی بیزنس نمیشد. بیزنس همه وقت شما требовать میکنه که شما کنترل کنید. اگر وای کنترلش درست نباشه، سیستم налажен نباشه، продукт правильный نباشه، کار پیش نمیرد. تا به همین روز من تاجیکستان ما راست گپ تا به همین سال 2019 تا سال 2019 من استراتژیم دیگه خیلی بود. چه خیلی استراتژی داشتم من. از 2008 من میرفتم درس میدادم. دیگه بیزنسم در دیگه دولت ساختم. چرا که هم اقتصادیات و پیشرفتگی بود، هم آسان‌تر کردن بود بیزنس شد اون طرف و بعد هم ابرات پول تستر بود، ابرات پول مارژن از بود، ابرات پول نستر بود ایتگدل. بعد من دائما که وای طرفو میگردم هم کادر یافتن آسان‌تر بود، بعد انا تکنولوژی بود، یعنی بسیار چیزاش به مثال اونجا با محیط که آسان‌تر بود. من اول اونجا بکردم، نه که هر بار میومدم تاجیکستان میگفتم که اینجا بیزنس کنید. نه من میدونستم که همون پولم من مثلا اگر که من همون $100,000 می $500,000 یا که $1 میلیون اگر که من همین در تاجیکستان вложить میکردم، سال گپم 2010 11 12 مثلا یا 13 همون عددش نمیشد، همون وزورت همون خیلی رنتابل نیستش، همون خیلی نمیبرم. برای من چه خیلی استراتژی داشتم پیشتر. از سببی که خودم دائما اینجا باکی نبودم، من استراتژیم همین خیلی بود که اول من میابم من وای با گویم تاجیکستان میابم بچه‌هایی که هوسمند است، بچه‌هایی که میخواهد که در حقیقت بیزنس کنند. بعد نیکی کمتون کرده استوده است. دوست من هست که بچه‌هایی که بیزنس میکنند، اناکون بیزنس شده استوده است، بیزنس پریبلنی، ایدهش востребований, неки пулаш намерасад ки расширяться кунад, ё ки залог надорад кредит гирад, ё ки банк наметияташ кредит, ё ки ҳамин хел. Ман гуфтам аввал якум стратегия ма ҳамин хел буд. Ман гуфтам ҳамин хел бачаҳо меёбам ҳамроҳи ҳамон. То есть ман инвестиция мекунам бизнеси вайба, зато ҳам вайба осон ҳам манба. Ман дар давлатҳои бегуна бизнес месозам, а онҷи пул бисёртар овардан метавонам. Анакун ин бача бошад, ин байн бозори дарунӣ бизнеси сохта пеш ба рафтан мегирад. Зато ман ин тарафаша мебинам, вай бошад ин тарафаша бизнеса.
не ки стратегия ман кор накард, намедонам ман ё ки ман партнёрро хато выбрат кардам, ё ки он вақт ман таҷрибаи корим кам буд, ё ки ана гӯям бозорамо тайёр набуд. Ман бисёр касоқати 5-6 кас қати кор кардам. Ҳамин ягон проект дилангим барин нашуд рости гап. Мана мисол якта микродепозитин организация вложить кардам. Хостам ки ҳамин аста-аста банк ба табдил киям ки баъд дига проектҳо ба осунтар шавад. Рости гап таги 1 миллион бой додам, 840 000 ман бой додам, нашуд. Чунки ҳамин ё ки мардуми мо тайёр набуд партнёре ба. На самом деле партнёре ба осон аст кор кардан, чем тоқа кор кардан. Ана дуюмеш ки вай ба вложить кардам завод ба переработка вай ба фрукти. Ман зардолу вай ба ашт ба. Ҳамон қатиам то кор кардем, то кор накардем, то шуд кор, то на. Ошим охираш ки ҷудо шудем. Боғ кардем ашт ба 240 гектар боғ кардем, баъд бо ҷудо шудем. Ман мисол 140 чанташа ман гирифтам, 100 чанташа вай одам гирифт, ҳамин хеле ҷудо шудем. Ман намегӯям ки боғ ба зарар кардам ман ё вай ба не, худо ба шукр ҳамон боғ по крайней мере ман ба монд. Не ки завод ба мо маҷбур шудем бо ҷудо шудем. Аксе ки намедонам чӣ хел ки ҳамин хел нашуд. Ана дар Хуҷанд ман домсозӣ кардем. Инам дилангим не, он чизе ки ман мехостам не. Росте гам. Ёвон ба заводи Равған аст, унҷа бам инвестиция кардам. Ако ман дидам ки во грани банкротства будан, банк вай ба еберер ба кредит калон, ана ако во хостам ки дастгирӣ кунам, ба хадман ба Евразийский банк реконструкция ва ман наоборот идеаҳои ман сахт қабул кардам, бе як ҷое кор мекунем. 2017 буд, 2016 буд ба фикрам 17. Ана ҳамин пули худам ба зур кашида гирифтам, ҳозир бозам як қисмаш нагирифтам. То есть ҳамон стратегия ман кор накард. Стратегия ки ман мехостам ки бизнеси дигаро ба пул мемонам, бо як бизнес дига вложить кардам, угольная шахта ба ваём хо, не ки ваё пули мана гардонда додан, як сол пасаш вай, ну не то. Як дута угольная шахта буд, якташин дига ба чӯ буд, ҳозир ваём пула гардонда догиш не, 3 сол 4 сол шуд. Мақсади гапи ман чи? Ҳамин стратегия кор накард. Хотя ман мегуфтам бачаҳо ба ки мехел, ё ки ман опытный инвестор набудам, ё ки партнёро не то выбрат мекардам, ё ки ман контрол кардан натоистам. Не ки ҳама ваш ки ба назарам ки контрол кардан натоистам. Ман ки дур будам, меомадам, хай коғаз ман ба нишон метиҳад, не ки ва коғазе ки нишон метиҳад, коғаз ба чизе ки хоҳед, коғаз қувват нависта мешад ку ман успеҳ намекардам ки аз дарунаш ҳамин чиза проверка карда бинам. Баъд хулоса ба омадам ки не дига мен кора намекунам. Ҳамин хулоса ба омадам соли гузашта моҳи январ 2019 ман полни хулоса ба омадам ки дига ман бизнесума танҳо худам месозам дар Тоҷикистон. Ман гуфтам худам месозам, ба нишон метиҳам, худам месозам, ба нишон метиҳам. Ана худо ба шукр дар байни 3 моҳ ҳамин гармхонае ки дар Степис падем ҳамин мо сохтем команда муқатти моҳи май сар кардем. Ахири май ман 1 июн буд, 31 май ё 1 июн рафта ҳамонҷо ба худам 1 ваяша рехтам. Амон чи гум тумба ваяша бетонаша ман ароба қати овардам, худам 1 бисмилла гуфта худам рехтам, будам ҳамонҷо ба. Август ба уже мо тамом кардем, 15 сентябр ба уже шинондем. Мана имрӯз президентам омада дидан чашми худашон қати кушодагӣ шуда будан, як галавай шуд. Хеле хуб шуд. Ман акун боғҳо интенсивӣ карда истодем дар Тоҷикистон. Худам ба кадом мақсад? Ман ин чизҳо барои чӣ карда истодем? Теплицам технологияи беҳтарин қати сохта истодем ки баъд ина худо ба ёрдами худованд тамоми бачаи бизнесмени ки аз Тоҷикистон хоҳад ки омӯзад биёд мо ёд метиҳем. Мо ёд метиҳем, технология ёд метиҳем, даже дар кор шояд ёрдам мекунем. Рафта инҷо проблемашам бисёр, росте гап, ёд метиҳем, ёрдам мекунем. Ана вашам бошад, боғи супер интенсивиам ва ҳамин ва ман тухмаша аз то наҳолоша, як сорташ американский, як сорташ австралийский, ҳамин аз дига давлатҳо овардем. Росте гап қима заминои бекорие ки ҳамин вай хофтидагӣ будан, заминои вай корам не, ман заминои бекора гирифта кардаги ҳамин супер интенсивия, як заминое ки агар дидагӣ бошед, краи ҳамон ҷарроба вай буд пештатар лесопласт мекардан, ҳозир во бурида партофтагӣ ҳамин решаҳои калон мондагӣ ман ин хеле як замини обшин партовия гирифта ҳамин хеле обод карда соз кардем мо. Ана баъд 50 таги 60 гектар, мумкин 54 бурод, мумкин 56 гектар бурод ба Қумсангир ва боғ кардем, боғи вай.
писта, бодом ҳамин сол кардагим. ҳамин мегӯям тунку 2019 ман қарор кардам ки ҳамин бизнесро ман худам месозам. Инҷа ба команда сохтем, баъд 1 сол ба маша карда истудем. Оянда ба ман хел мекунем. Худо хад ман планиятои калон дорем дар Тоҷикистон. Ман камаш ба нашад 20-30 бизнес мекунам ман дар Тоҷикистон иншоалло. Ин стратегия кор дод. 1 сол ба худам широ фикр карда буромадам ки дар Тоҷикистон бизнеса сахт худатон контрол мекунед, бад мешавад. Дига хеле намешавад. Контрол бизнеса беҳад чизи вазнин. Контрол, командная работа, контрол и основной чи. Контрол. Чи қае ки шумо ба гап назанад касе, вай худо тарсас, вай намозхунас, ин бизнес ба ин коро ба вай натед, чи гум, слишком не надейтесь на это. Бизнес ба ин коро намешад. Бизнес ба контрол. Бад худо баракаша метияд, бад кортун пеш мерад. Худо хад иншоалло. Ман ҳозир ин барномае ки ҳозир далши манин вай ба мебинед, ҳозир манин ролик ба анамин имрӯз рӯзи 25 март президентам омада буданам боғи мо ба ҳозир манам худатун мебинед, чашми худатун хати ҳамин бизнесо чӣ хел аст. Ин фақат супер интенсиви ин гармхона. Ан бохои пистои ва шинҷиба нест. Бо дигар корхонаҳо мекунем. 1 сол пасрига ман бо анча бизнесҳо мекунем, худо хоҳад. Барои ҳамон ман орзу мекунам ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистоне ки аз Тоҷикистон буромада рафтагӣ аст, ақалла омада ҳамин камакак як ҷои кореам сохта бобра. Ақаллан 10 та дарахт омада шинонетон. Ақаллан ҳамин додару хоҳари худ ба як ҷои кор сохта бояд рафтан дар кор. Манам пештатар хешта борам ба пул медодам. Ҳар бор ки вобам пул дар кор мешуд, ман дастошумо пул медодам. Ман гумон мекардам ки ман ёрдам карда истодам. Ман гумон мекардам ки ин хубия як муҳтоҷиша бурдам, мушкилаша буровардам ва баъд фаҳмидам. Шумо пул қати ягон кас ба ёрдам карда наметавед. Саҳаре метиҳед, 1 ҳафта пас вай бо проблемаш гум намешад. Бо ин проблемаш ҳал шуд, бо як проблеми дигаша ҳаёт ба. Шумо пул қати ягон кас ба ёрдам карда наметавед. Барои ҳама худо гӯяд ки ҳар кас ба худо худаш батиҳад. Алакун ман дига стратегия пештатар хешта борам ба мехел як бор пул дода мегаштам ё рафиқам ба ман ҳама фикра дига кардагӣ. Акон стратегия ман тамоман дига ҳар як хешта бора ёфта тост диққат карда ман мебинам чӣ фаҳмишашай, ҳамон фаҳмишаш ба аста бизнес сохта метиҳам. ҳозир ман мехел кардагӣ шуда истодааст. Худо бошуд кор работает. ҳамин стратегия результати хуб дод. Худо хад дар байни 1 сол ман гумон мекунам хеле результати хуб. Чунки ман гармхонае ки ман сохта кардам дар Тоҷикистон ҳамин технология якум бор мо карда истодем. Боғе ки супер интенсивие ки мо кардагем дар Тоҷикистон якумай. Ин хеле хубай. Ман гумон мекунам ки натиҷаи хубай. Барои ҳамватанои азиз ба гапи беруно наред, гапи кӯчақати наред. Вақте ки як кас ин мегӯд вай мегӯд, гапаша гӯш накунед. омада сохтан гирид ватана. Шумораи мо бисёр шудаш дар кор. Ҳама вақт дар хотир доред ки дар тамоми давраи замон, дар давраи қатъию, гушнагию, камбағалию, ҷангу, ҳама мушкилиҳо ба ҳамин анамин миллата, анамин соҳибкоро хӯрондан. Ҳамин рӯз дар ҳамин маҷлис ҳамин гапа президента мо гуфтан. ҳамин рӯз дар ҳамин маҷлис президента мо гуфтан ки коргарои ҳукумат ҳама дар хотират набурад ки дар тамоми даври замон ҳама мушкилиҳо солое ки мо аз сар гарзонем мушкиле ба ҳами анами халқа дураша наздик кардан соҳибкоро, ҳами халқа хӯрондан соҳибкоро. шумо боба мушай накунедон, боба дастгирӣ кунедон. даже бо мана ин ҳозир ин карантин буромадагӣ ба ва инҷи гуҷои бекунерад як гала ҳама ҷо маҳкам проблеми соҳибкор хеле бисёре. ҳамин содироту воридота коре кунедон ки вообще ҳама ҷо дастгирӣ кунедон, мушай накунедон, рафта ҳар год правика карда нагардедон. ман ҳамин рӯз гӯши худам қати шунидам, чашми худам қати. ман бори дигар хулоса бомадам ки ҳамин шароити именно иқтисодия давлати мо тайёр шуд. мумкин пештатар як бор нумбор шумо гапотон намегирифтан, як коғазатон сари вақт намешуд ё чи бовар кунед. аста аста халқам дига мешавад, аста аста давлатам дига мешавад. ман шумо нияти оянда кардану мо дар кор ҷамъият дақиқ намерад. ман чӣ гуфтани шумо ба ман гуфтане ки баъд аз 3 сол 5 сол бозори Тоҷикистон холӣ ҷош намемонад. тамоми бизнесҳои нағз банд шуда мебуравад. ҳозир ин бизнес холиай. ягон вақт вакуум намемонад ягон ҷо ба. чизи хуба албатта дигароб дида мегиранд. иностранцо мебиён мегиранд. ҳозир нигоҳ кунед. мана шумо мегӯед ки
кони тиллою мана ин роҳҳою ин дигар чизҳо иностранцҳо гирифта кардана хитоиҳою мана ин смент заводҳои чӣ ба ки ҳамин ниши ба бизнесменои худому ҳамақа пул надорад 50 миллион 100 миллион компаниёе надорем ки 50 миллион 100 миллион мунад барои ҳамун мана ҳамин ниши полный свободен мана мисол чӣ ба хитой намебиёд ки птица фабрика кушод мо ба майдак ё ки биёд мороженое сехи мороженое кушод чӣ ба ки инҷа бизнесменои худому карда истодаанд шумо бизнеса ёд гиритон ҳамин ниши ба мана ҳамин сегменте ки пули зиёд ки дар кора ҳамон ба ва ё омада гирифтааст ва ё даромади кам гирифтааст аз давлати мо не хеле бисёр гирифта истодаанд ба чӣ кадом сабаб ба сабаб ки ману шумо ҳамона дер ёд гирифтем шароит надоштем ману шумо карданомо дар кор бизнес сохтаномо дар кор тамоми бизнесҳои хубе ки дар тоҷикистон ҳай мардуми худтомо харида гирад мардуми худтомо бояд ки аксионери ин компаниҳо худи фарзандҳои тоҷик бошад ин гапи мана дуруст фаҳметон ин маслиҳате ки ман мехоҳам тиям шумо ба илоҳи ватаномо обод шад 100 сола шавитон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи спитамен асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз боғи суперинтенсивии хоҷагии деҳқонии дӯстобод дуи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маркази тақсимоти яклухти витаминҳои тоҷикистон ки дар деҳаи озариёни деҳоти тағояк бунёд шудааст боздид намуданд боғи навбунёди суперинтенсивӣ дар масоҳати 5 гектар бунёд гардидааст ки таҷрибаи нахустин дар тоҷикистон мебошад бо мақсади ҳифзи ниҳоли дарахтон аз жола ва дигар офатҳои табиӣ болои дарахтон бо тури махсус пӯшонида шудааст бунёди боғи суперинтенсивӣ нисбат ба дигар намуди боғҳо афзалият дошта барои рушди бештари соҳаи боғдорӣ дар мамлакат афзоиши иқтидори истеҳсолӣ ва содиротӣ нақши муҳим хоҳад дошт зеро дар соли сеюм ниҳолҳо ҳосили фаровон медиҳанд зимни боздид аз боғи суперинтенсивӣ ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки муҳлати пухта расидани мева дар ин гуна боғҳо дертар фаро мерасад новобаста ба ин метавон содироти маҳсулоти ба дастомадаро ба роҳ монд зеро дар сардхона мева беосеб ва тару тоза нигоҳ дошта мешавад усули шинонидани ниҳолҳои себ дар боғи нав бо риояи қоидаҳои агротехникӣ чунин муайян шудааст байни дарахтон 1 ва қатораҳо 4 метр масофа аст дар 1 гектари ин боғ 2500 ниҳоли серҳосили себ шинонида шудааст хоҷагидорон дар боғи навбунёд 2 навъи ниҳол пинк леди яъне навъи арвонӣ ва голден делшиш навъи зарнитобро аз хориҷи кишвар дастрас намуда шинонидаанд президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбат бо аҳли заҳмат боғпарвариро яке аз соҳаҳои асосии комплекси агросаноатии ҷумҳурии тоҷикистон арзёбӣ намуда таъкид доштанд ки рушди соҳа дар таъмини амнияти озуқаворӣ ғанӣ гардонидани сабати истеъмолӣ дастрасии корхонаҳои коркард бо ашёи хом афзун гардонидани имконияти содиротии мамлакат ва бо кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ нақши муҳим дорад дар рӯзи 4 сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ноҳияи спитамен наздики 40 навъи маҳсулоти кишоварзиро ки бо истифода аз имконоту шароити мавҷуда ҳамасола парвариш мекунанд ба намоиш гузоштанд тавре ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид аз намоишгоҳ иттилоъ дода шуд феълан масоҳати боғу тогзор дар ноҳияи спитамен ба 1000 гектар мерасад ва ҳамасола бо васеъ намудани майдони боғот ҳаҷми истеҳсоли меваҳои лазизу шаҳдбори ватаниро хоҷагидорон афзун мекунанд парвариши сабзавот дар гармхонаҳо низ яке аз самтҳои фаъолияти пурсамари кишоварзон дар ноҳияи спитамен буда ин раванд бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ва ҷорӣ намудани усулҳои муосир дар истеҳсолот аз ҷониби хоҷагидорон амалӣ карда мешавад зимни боздиди пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз гармхонаи замонавӣ дар хоҷагии деҳқонии дӯстобод 2 иттилоъ доданд ки дар ноҳия 11 адад гармхонаи доимамалкунанда дар масоҳати 3 гектар мавҷуд мебошад
гармхонаи замонавӣ дар деҳоти тағояки ноҳияи Спитамен соли 2019 дар доираи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат аз ҷониби соҳибкори ватанӣ муассиси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маркази тақсимоти яклухти витаминҳои Тоҷикистон Саидмурод Давлатов таъсис дода шуда, дар он асосан сабзавот парвариш карда мешавад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бар раванди истифода аз усулҳои замонавӣ ва технологияи муосир дар гармхона барои парваришу истеҳсоли сабзавоти босифату аз ҷиҳати экологии тоза таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, ин иқдоми соҳибкори ватаниро намунаи ибрат ва дастгирӣ арзёбӣ карда. пас аз шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни нашъунамои ниҳолони помидор дар гармхонаи замонавӣ дар ҳамин ҷо нақшаҳои ояндаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маркази тақсимоти яклухти витаминҳои Тоҷикистон муаррифӣ карда шуд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо кишоварзону аҳли заҳмати ноҳияи Спитамен ба онҳо барои боз ҳам зиёд кардани масоҳати гармхонаҳо, афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, истифодаи пурсамари заминҳои корам ва бо ин роҳ сам гузоштан дар таъмини амнияти озуқаворӣ дастуру ҳидоятҳои судманд доданд. дар гармхона дар марҳилаи аввал дар 1 гектар 26 000 кӯчати помидор шинонида шуда 60 тонна маҳсулот ҷамъоварӣ ва пешниҳоди бозори истеъмолӣ гардида буд. Акнун соли равон бо истифода аз таҷрибаи соли гузашта ва таҳризии нақшаҳои нав бо интихоби тухмиҳои серҳосил дар назар аст ки то 100 тонна ҳосил рӯёнида шавад. ҳосилнокии миёна аз навъҳои нави ниҳолони помидори дар гармхона шинонида шуда ба ҳисоби миёна 2.3 килограмм мебошад. муҳлати нашъунамои ниҳолони помидори навъҳои нав дар гармхона аз 60 то 120 рӯзро дар бар мегирад ва асосан барои содирот пешбинӣ гардидаанд. дар инҷо таҷрибаҳои муосири олимони ватанӣ ва олимони ҷаҳонӣ дар инҷо ҷорӣ карда шудааст. навъҳое ки мо парвариш карда истодем аз ҷиҳати ҳосилнокӣ нисбат ба навъҳои вуҷуддошта бартар дорад, яъне ки ба касалиҳо тобовар ҳастанд, ҳосилнокӣ бениҳоят баланд доранд. инчунин барои навъҳое ки дар инҷо мо парвариш мекунем барои содиротӣ аст, яъне ки сифати онҳо дар бозори ҷаҳонӣ ё ки дар бозори ватанӣ низ арзиши баланд дорад. дар инҷо нақшаи шинондани ниҳолҳо дар як 50 ба 50 ҳаст ва миқдори умумии ниҳолҳо дар инҷо 21400 донаро ташкил мекунад. барои ба даст овардани ҳосили аз ҷиҳати экологӣ тоза мо танҳо ғизои аз ҷиҳати яъне ки порӯи маҳаллӣ ва микро-макроэлементҳое ки тезҳалшаванда ва дар худи таркиби маҳсулот боқӣ намемонанд онҳоро истифода мекунем. инчунин бар зидди ҳашаротҳои зараррасон ва касалиҳо фақат усули биологиро истифода мекунем ки усули биологӣ ва механикиро истифода мекунем ки яъне ки маҳсулоте ки мо ба даст мебиёрем аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад ва инро таъмин карда метавонад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо ҷарони нашъунамо ва парвариши ниҳолони помидор дар гармхона ба масъулон барои таваҷҷӯҳ ва афзалияти зиёд додан ба навъҳои серҳосилу содиротии он маслиҳатҳои судманд доданд. нигоҳубин ва парвариши ниҳолони помидор дар гармхона бо усули замонавӣ ба роҳ монда шуда барои обдиҳӣ ва ғизодиҳии зироат аз усули қатрагӣ кор гирифта мешавад. дар гармхона бо мақсади истеҳсоли маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаю босифат ва безарар ҳои қапанда ва рӯшноидиҳанда барои ҳашароти зараррасон гузошта шудааст ки ин таҷрибаи нахустин дар мамлакат мебошад. ҳамчунин домҳои феромондор барои ҳашароти нарина дар қатори ниҳолони помидор гузошта шудааст ва ин усул барои ба таври осон нест кардани онҳо мусоидат менамояд. аснои шиносоии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо рафти нашъунамои помидор дар гармхона иттилоъ дода шуд ки барои гардолудкунии гулҳои помидор занбурҳои махсус аз Нидерланд ворид карда шудааст ки ин тадбир баҳри босифат ва безарар ба даст вардани ҳосил кӯмак мекунад. гармхона бо ангишт гарм карда мешавад ва талабот ба ин намуди сӯзишворӣ 1 тонна дар як рӯз ва дар айёми нисбатан сард зиёда аз 2 тоннаро ташкил медиҳад. ҳаводиҳӣ ва ҳавотозакунии дохили гармхона ба таври автоматӣ ба роҳ монда шуда барои нигаҳдории ниҳолони помидор аз нурҳои гарми офтоб дар он турҳо
گرمخانه را تا 10 هکتار رساند و برای نگهداری محصولات سردخانه بنیاد نماید. در همین زمینه بنیاد کارخانه نقشه گرفته شده است که برابر راه اندازی استحصال محصولات ساختمانی از آن خانه با گرمی استفاده کرده می شود. همچنین ساخته با استفاده دادن کارگاه بندوبست و کارکرد محصولات کشاورزی به نقشه گرفته شده است. مقصد اساسی ما برای دستگیری دهقان است که همین دهقان محصولاتی که میکند دهقان با همین محصولاتش بازار سازه. من به همین مقصد در همین تاجیکستان همین خیلی سرمایه گذاری کرده کارخانه کشوده استودیم. مقصد اساسی من تکنولوژی های نو آوردن، چیزهای نو آوردن، ساختن، نشون دادن، بعد به همین مقصد بسیارتر خلق ما نشون داده، یاد دادن، آموزاندن. نرخی همین استحصالات خود همین سبزیجات پس به فرو آوردن، پامیدور، بادرینگ، من این بلگارسک، من این چیزا پایین به فرو آوردن. دستگیری حکومت با ما خیلی خوب است. 3 سال پیش از این یا 2 سال پیش از این گوش کردم برآمد محترم پرزیدنت ما گفتن که با مناسبت 30 سالگی وطن ما آبادی کنید. منم آرزو میکنم که یک وطن با کم باشه که حصه گذاری کنم. با همین مقصد است اومدم چیزا کرده استودیم. پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان ضمن صحبت با کشاورزان و اهل زحمت ناحیه اسپیتامین با آنها برای باز هم زیاد کردن مساحت گرمخانه ها، افزون نمودن استحصال محصولات کشاورزی، استفاده پرثمر زمین‌های کارم و با این را سهم گذاشتن در تامین امنیت عضوقواری دستور و هدایت‌های سودمند دادند. تاکید کردن با مورد است که در ناحیه اسپیتامین در برابر ساخته با استفاده دادن انشاءات گوناگون خدمت‌رسانی، بنیاد باغ‌های نو و وسط کارهای کشاورزی در دوره آمادگی‌ها با 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی با تعمیر و نوسازی راه‌های محلی نیز توجه خاصه داده می‌شود. اینک با دستگیری از سیاست سازنده دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان راه بین دهه‌های آذریان و شوکت در مسافه 2.5 کیلومتر منفرش کرده شد. این تدبیر برابر تامین حرکت واسطه‌های نقلیات برای انتقال مال و محصولات کشاورزی نیز مساعدت جدی می‌کند.